ҳодисае ки ҳоло шумо дар ин навор тамошо мекунед 10 апрели соли 2010 бо самолёти президенти давлати Полша рух додааст. ин навор филми ҳуҷҷатӣ аст. дар асоси воқеаҳои воқеӣ ба навор гирифта шудааст. دهم اپریل سال 2010 قواهای حربی هوایی پولشا 88 نفر منصبداران والامقام دولتی را از شهر وارشاوا به شهر سمولنسک روسیه میبرد. از آن جمله در داخل سامالیات از همه مسافر والامقام ترین رزیدنت دولت پولشا لخ کاچیوسکی قرار داشت. سامالیات را از همه لیوچیک‌های تجربه‌دار دولت پولشا اداره می‌کردند. самолёт ба шаҳри Смоленски Россия наздик шуд. Лётчикҳо барои босифат ва нарму оҳиста фуруд овардани самолёт тайёрӣ медиданд, чунки дар дохили самолёт шахсиятҳои воломақом ва элитаи давлати Полша қарор дошт. ин делегатсияи бузург ба маросими ёдбуди фоҷиаи Катинский ба шаҳри Смоленск мерафтанд. каме маълумот дар бораи фоҷиаи Катинск медиҳем. моҳи апрели соли 1940 дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон аскарони иттифоқи советӣ 22 000 хизматчиёни ҳарбӣ ва офитсерони давлати Полшаро асир гирифта бо фармони роҳбарияти иттифоқи советӣ ҳамаи онҳоро дар шаҳри Смоленск дар ҷангали Катин паронда ба қатл расониданд. баъди ҷанги дуюми ҷаҳон иттифоқи советӣ давоми 10 солаҳо аврупои шарқӣ ва давлати Полшаро таҳти назорати худ нигоҳ медошт то барҳам хӯрдани режими коммунистӣ. иттифоқи советӣ кушта шудани хизматчиёни ҳарбии Полшаро рад мекард. аммо соли 2010 госдумаи федератсияи Россия эълон кард ки офитсерони давлати Полша бо фармони махсуси роҳбарияти иттифоқи советӣ яъне СССР ба қатл расонида шудаанд. сабаби ба федератсияи Россия рафтани президенти Полша ҳамин буд ки маросими ёдбуди кушта шудани офитсерони давлаташро дар шаҳре ки кушта шуда буданд яъне шаҳри Смоленск гузаронад. самолёт ба фурудгоҳи шаҳри Смоленск наздик шуд. лётчикҳо бо диспетчер алоқа баромада суҳбатро бо забони русӣ оғоз карданд, лекин бо қонуни авиатсияи граждании байналмилалӣ ба ғайри забони англисӣ бо дигар забон суҳбат кардан мумкин нест. аммо аз сабабе ки фурудгоҳи шаҳри Смоленск фурудгоҳи ҳарбӣ буд, диспетчерҳояш забони англисиро намедонистанд. дар ин фурудгоҳ самолётҳои мусофиркаш наменишастанд. ин самолёт ҳамчун самолёти гражданӣ ё ин ки мусофиркаш парвоз карда буд. аз ҳамин сабаб бояд ки ба ин фурудгоҳи ҳарбӣ нанишинад. вале барои ин делегатсияи воломақом ва президенти давлати Полша ин фурудгоҳ фурудгоҳи наздиктарин то ҷои гузариши маросими ёдбуди офитсерон буд. диспетчер лётчикҳоро огоҳ мекунад ки гирду атрофи фурудгоҳро тумани ғафсе фаро гирифтааст ва намоёнӣ тақрибан 400 метрро ташкил медиҳад, яъне ки аз 400 метр дурро дида намешавад. лётчикҳо фикр карда ба хулосае меоянд ки самолётро то баландии 100 метр поён мефароранд, шароити фурудгоҳро мебинанд ва агар шароиту ҳолати фурудгоҳ хуб бошад, самолётро мешинонанд. лётчикҳо ин хулосаи худро ба диспетчер мерасонанд. диспетчер дар ҷавоб мегӯяд ки фикри онҳо хуб нест ва ин фурудгоҳ айни ҳол аз сабаби тумани зиёд шароити қабул кардани онҳоро надорад.
аммо лётчик дар фикру хулосаи худ устувор истода суханҳои диспетчерро рад карда мегӯяд: ман самолётро то баландии 100 метр поён мефарорам, аз баландии 100 метр ба фурудгоҳ назар мекунам ва агар полосаи роҳи фурудгоҳро набинам, дарҳол суръати самолётро зиёд карда ба ҳаво парвоз мекунам. аз сабабе ки ин самолёти президентӣ буд, диспетчер дигар ба суханҳои лётчик зид набаромад ва онҳоро барои фуруд омадан иҷозат дод. ҳангоме ки лётчикҳо самолётро то баландии 100 метр фароварданд, ногаҳон сигнали огоҳикунанда гирён шуда, лётчикҳоро огоҳ мекард, ки ба замин бисёр наздик шудаанд ва дарҳол самолётро ба боло бардоранд. Земля, земля, наберите высоту. лётчик дарҳол суръати муҳаррикро зиёд карда, мехоҳад самолётро ба ҳаво бардорад, лекин самолёт дигар ба идораи лётчик дода намешуд. лётчик чӣ қадаре ҳаракат мекард, то самолётро ба баландӣ бардорад, аммо самолёт баръакс ба замин наздик мешуд. ниҳоят самолёти рақами 1 давлати Полша аввал бо дарахт бархӯрда, баъдан ба замин афтида, дар назди фурудгоҳи шаҳри Смоленск ба садама дучор мешавад. аз 88 нафар мусофирони воломақоми давлатӣ ва 8 нафар аз ҳайати лётчикҳову хизматрасонҳо ягон шахс зинда намемонад. имрӯз барои шаҳрвандони давлати Полша як рӯзи мотам буд, чунки 70 сол пеш дар ҳамин рӯз 22 000 хизматчиёни ҳарбии давлатиро аз даст дода буданд ва ҳамон фоҷиаи 70 сол пеш имрӯз боз сабаби марги президенти кишварашон шуд. ду фоҷиаи талху таҳаммулнопазир дар як таърихи рӯз ба амал омад: 10 апрели соли 1940 ва 10 апрели соли 2010. якум фоҷиа сабаби сар задани фоҷиаи дуюм шуд. агар хоҳед ки давоми ин мавзӯъро тамошо кунед ва сабаби садамаи ин самолётро фаҳмед, ба ана ҳамин значоки болои экран зер карда тамошо кунед.